салом дӯстон, чанд сол пеш ҳама дар ҳайрат монданд ки чаро рақаме ки таҳти он Ҷуд Беллингем ном футболбоз дар дастаи Бирмингем бозӣ мекард, аз истифода дар ин даста берун шуд. Акнун бошад маълум гардид ки чаро ин ҳолат рух додааст. Беллингем арзанда ба он будааст ки дар чунин ҷавониаш таърих бисозад. Акнун ӯ сохтани таърихи худро дар дастаи Реал Мадрид идома медиҳад. Ӯ бо яке омор рекорди Криштиану Роналдоро дар Реал нав кард. Ин чӣ гуна дастовард аст? Дар охири видео метавонед маълумот пайдо намоед. ҳатман ба канал обуна шуда лайки қиматбоҳои худро гузоред, то ин навор ба дигарон ҳам паҳн шавад. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳои ҷолибу диданӣ интизор мебошад. Интер Майами бо сарварии Месси дар полуфинали Кубоки США бо Синсинати бозӣ хоҳад кард. Динамо Киев дар бозии аввали худ бо Бешикташ вомехӯрад, а Роналдо бо Ал-Наср баъди ду пайҳам мағлубият кӯшиш менамоянд ки дар роҳи ғолибият баргарданд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Як хабарро хеле пеш ба шумо расониданӣ будем. Хабар дар бораи он ки дастаҳои Арабистони Саудӣ мехоҳанд Рафаэл Варанро ба сафи худ ҷалб кунанд. Он вақт ки дар оғози равзанаи трансферӣ буд, Варан тибқи хабарҳо аз гузариш ба мамлакати арабӣ даст кашид. Баъдан дар ин масъала оромӣ ҳукмфармо буд, вале ин хабар аз сари нав пайдо шуд ва ин навбат метавонад хеле ҷиддӣ бошад. Ҳатто дастае ки мехоҳад ҳимоятгари фаронсавиро ҷалб намояд, маълум аст ин дастаи Ал-Иттиҳод мебошад. Дастае ки айни замон дар он Карим Бензема ва Нголо Канте бозӣ доранд. замоне ки дастаҳои дигари Арабистони Саудӣ ба Варан пешниҳоди ҳамкорӣ карда буданд, дар ин мамлакати арабӣ шумораи ками бозингарон аз Аврупо рафта буданд. Вале ҳамакнун бошад дар чемпионати Арабистони Саудӣ шумораи зиёди бозингарони топ қарор доранд. Роналдоро мемонем, худи Неймар бас аст. барои ҳамин акнун Варан ба гузариши худ ба Арабистони Саудӣ бо чашмони дигар менигарад, на бо онҳое ки ҷавоби рад медоданд. шояд Карим ва Нголо ба қарори Варан таъсири бузург расонданд. Ал-Иттиҳод аллакай гуфтушудиҳоро бо Манчестер Юнайтед оғоз кардааст, аммо айни замон масъалаи асосӣ дар Манчестер Мейсон Гринвуд аст. пас аз ҳалли он мавзӯи Варан шояд ба нақши асосӣ барояд. Манчестер Сити футболбози нав мехарад. номи ин бозингар Жереми Доку мебошад. Футболбози ҷавони белгиягӣ то ҳамин дам дар дастаи Рени Фаронса бозӣ мекард. дар мавсими гузашта бозингари ҷавон 6 гол зада, 2 паси голӣ дод. ӯ дар мавсими ҷориям аллакай дар ҳайати Рен 2 бозӣ гузаронду 1 гол ҳам зад. аз рӯи мавқеи худи ин футболбоз нимҳимоятгар аст ки бештар дар канорҳо бозӣ мекунад. ӯ аллакай дар ҳайати асосии мунтахаби Белгиям ба майдон баромада буд. бартариҳои асосии ӯ суръат ва техника ҳастанд. Манчестер Сити барои харидории ин футболбоз ба дастаи Рен 60 миллион евро ҷамъи бонусҳо медиҳад. баъзеҳо мегӯянд ки барои футболбози ношинос пардохт кардани чунин маблағи калон ба Манчестер Сити фоидае намеорад, аммо ҳангоми омадани Ҷек Грилиш ба арзиши зиёда аз 100 миллион евро ҳам ин суханҳо буданд. баъдан маълум шуд ки Пеп хато накардааст. дар масъалаи Жереми Доку ҳам бояд дарк кард ки пеш аз овардани як футболбоз он ҳаматарафа таҳлил карда мешавад. дар Манчестер Сити худи Гвардиола бозингарони навро барои Сити интихоб мекунад. маълум мешавад ки ба Гвардиола ин футболбоз дар кор аст, аммо нархи ӯ бо Эрлинг Холанд қариб баробар аст. акнун тасаввур кунед, Холанд куҷову Жереми Доку куҷо? Сержино Дес аз Барселона рафт. дифогари канорӣ карьераи худро дар шаҳри Эйндховен дар дастаи PSV мегузаронад. ин навбат ҳам ягон даста Десро нахарид. дар PSV ҳам футболбози номбурда ба ҳайси аренда то охири мавсим бозӣ хоҳад кард. шартҳои арендаи бозингари амрикоӣ чунин ҳастанд. ӯ то охири мавсими 2023-24 дар кишвари Нидерландия хоҳад буд. дар ҷараёни мавсим PSV ҳақ дорад ки шартномаи ӯро пурра аз Каталониё бихарад. яъне ин аренда бо имконияти харидории бозингар мебошад, аммо харид кардану накардани Сержино аз PSV вобастагӣ хоҳад дошт, яъне ҳатмӣ нест. агар дастаи кишвари Нидерландия Дестро хариданӣ шавад, онҳо ба Каталониё танҳо 10 миллион евро медиҳанд. маоши Сержино Дестро дастаҳои Барселона ва PSV ҳарду баробар медиҳанд, яъне дифогари канорӣ 50% маоши худро аз Барселона гирифта, 50% дигари онро PSV хоҳад дод. Дест мавсими гузаштаро ҳам дар аренда дар Милан гузаронд. расонириҳо ҳам имконияти харидории ӯро доштанд, вале ба хулосае омаданд ки чунин футболбоз ба онҳо дар кор нест.
омори Ҷуд Беллингем дар ду бозии дебютиаш чунин аст: ду бозӣ, 3 гол, 1 ассист ва 2 ҷоизаи беҳтарин бозингари рақобатҳо. ӯ дар ҳар ду бозие ки иштирок кард, беҳтарин бозингари майдон эътироф шуд. Реал дар оғози мавсим дар ҳар дуи рақобат ғалаба кард. Ҳар дуи бозӣ дар сафар гузаштанд. Дар ҳар дуи рақобат Ҷуд Беллингем ба голзанӣ даст ёфт. Дар бозӣ бо Алмерия бозингари англис дар як ҳолат ба назди Винисиус омада ӯро ором кард. Вини тавре медонем баҳс бо доваронро дӯст медорад. Ҷуд аз сари бозингари бразилӣ қапида ишора кард ки ором шавад ва диққату қувваи худро ба бозӣ равон намояд. худи Беллингем пас аз рақобат чунин ишора кард: хеле хурсандам ки оғози карьераи ман дар Реал Мадрид хуб аст. Ман кӯшиш ба харҷ медиҳам ки ҳамаи корро дар сатҳи баланд иҷро кунам. Дар овони кӯдакӣ ҳар боре ки ман бозиҳои Реалро тамошо мекардам ва даста ба бохт рӯбарӯ буд, мегуфтам ки тамом, Реал ин бозиро бо нокомӣ тамом мекунад. Аммо баъдан Реал камбек мекард ва ҳамеша пирӯз мешуд. Акнун ман дар дохили ин таърихи бузург ҳастам, гуфт Беллингем. Хеле ки гуфтем, дар рақобат бо Алмерия ки рӯзи 19 август сипарӣ шуд, футболбози англис дубл кард. Медонед пеш аз Беллингем чунин дастовардро ки дошт? Криштиану Роналдо. ҳамлагари португалӣ соли 2009 пас аз трансфери худ ба Реал Мадрид дар 4 бозии аввали худ паёпай гол зад. Ҷуд ҳатто ҳамлагар нест, аммо аллакай 50% ин натиҷаро такрор кард. Бозингари англис на танҳо гол мезанаду ассист мекунад, ғайр аз ин ӯ ҳамчунин хислатҳои лидерии худро нишон медиҳад. Дар Боруссия Дортмунд Беллингем ба лидери ҳақиқӣ табдил ёфта буд. ба ҳамин тамом, боридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.